ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама тамошобинони канали Мошин Савдо. Як бор дигар хуш омадед дӯстон. Дар навори имрӯза 13 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳри ноҳияҳои кишвар. Мошинои хуб, нархҳои дастрас. ҳама каса бародаро навора то охира тамошо кунед, дастгирӣ моро фаромӯш накунед ва шахсоне ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳарчи зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд. имо ватсап ҳастад. дар ин рақамҳо ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. раҳмат барои лайкотон, барои дастгиротон. Зинда бошед бародаро. фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо мебурояд. ҳама каса навора сар мекунем, рафтем. навори имрӯзаро бародаро сар мекунем. мо аз ваз 2106 ки соли барори 96 солай, абъём мотор боша 0.6 литрай, сӯзишворӣ боша бензини холия, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. моторош 06, коробкаш 5 тага, баллонош нав, аккумулятори нав дорад. фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе дӯстон 14 000 сомон соҳибаш мошина нарх кардае, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 80 000 рубл мешавад. харидорани бошактай бо муомилат дорад, арзон мекунем шавад. барои маълумоти иловагӣ ва бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Mercedes-Benz V124 соли барори 1993 сол, абъём мотор бошад 2.5 литр, сӯзишворӣ бошад дизел, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хубай, тозаи задагӣ пӯсидагӣ надорад. гуфтаи соҳибаш элеганс консонер дорад. моторш 5 силиндра, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар аз нест. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе 33 000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кардае, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 188 000 рубл мешавад. харидори аниқ боша гуфтаи бо муомила мекунем, арзон мешавад. барои маълумоти иловагиро ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Volkswagen Golf соли барори 1994 сол, кузов хэтчбек, абъём мотор боша 6 литр, сӯзишворӣ боша бензини газ, коробкаш механика. мошин гуфта дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, камбудӣ надорад, фақат мешини газаш метӣ. фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нест. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе 20 000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кардае, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 114 000 рубл мешавад. харидори аниқ боша гуфтаи бо муомилат дорад, арзонуш мекунем. марҳамат шахсони харидор. барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Vectra B соли барори 1997 сол, абъём мотор боша 6 литр, сӯзишворӣ боша бензини газ, коробкаш механика. мошин гуфта вагон як даст гирифтагии мошин тозаи бадай, срочно дар хӯрай фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нест. мошин айни ҳол дар шаҳри Бохтар бародаро қарор дорад. 28 000 сомон нархш кардае соҳибаш мошина, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 160 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занед, биёед пеш муомила мекунем, бо арзон мешавад. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. лайкзоиро бародаро фаромӯш накунед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. Opel Vectra аз соли барори 1995 сол, кузов седан, абъём мотор боша 6 литр, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, чашки ошӯварӣ надорад. созай мошин фақат бензин қиди гашта, як аз дидагӣ нестай. мошин як дастай, ай вагон. мошин гуфтаи мошини шаҳрай, краскаш раднояй, мотор 1.6 простояй, баллоношам нағзай, фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол бародаро дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. 22 000 сомон нархш кардае мошина. соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 125 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занед, бо муомила дорад. барои маълумоти иловагӣ ва бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Mercedes-Benz C-Class соли барори 1997 сол, кузов седан, абъём мотор боша 8 литр, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нест. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 36 000 сомон нархш кардае соҳибаш мошина бародаро, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 205 000 рубл мешавад. харидори аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занед, нархи охирша дигар арзон намешавад. марҳамат шахсони харидор. барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. фақат харидори аниқ занг биза гуфтай беҳуда занг назанед. Toyota Camry соли барори 2010 сол, абъём мотор боша 2.4 литр, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробкаш автомат.
мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фурӯхта мешавад. Маълумоти иловагии расондагӣ нест бародарон. Мошин айни ҳол дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад, 78 000 сомон нархш када ҳисобиш мошина, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 445 000 рубл мешавад. Харидор аниқ бошафта марҳамат занг занед. Фақат шахсони харидори аниқ беҳуда занг назанифта илтимос. Марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед. Ford Mondeo соли барориши 2006 сол, кузов седан, объем мотор бошада ва сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробкаш механика. мошина гуфтаи нав овардам соҳибаш Air Moskva, барои худам тайёр кардагӣ будам. Мошин беҳад тоза, камбудӣ надорад, фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе 35 000 сомон бародаро нархш када ҳисобиш мошина, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 200 000 рубл мешавад. Харидор аниқ бошафта бо муомила мекунем, арзон мешавад. варианти алиширам ҳаста гуфта, агар дошта бошен пешниҳод кунед. барои маълумоти пурра ва аниқтар бародаро марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Vectra аз соли барориши 1995 сол, объем мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензин, газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 4 баллони нав дорад, фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нависондагӣ нест бародаро. мошина айни ҳол дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. 19 000 сомон нархш када ҳисобиш мошина, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 108 000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафта бо муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Toyota Corolla соли барориши 1996 сол, объем мотор боша 1.8 литр, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробкаш механика. мошин гуфта навшка краска мекунед, тамом. моторш вагонай, ҳолати мошин хубай, гази евро 4 задага, кондитсионерш кор мекунад, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест. мошин айни ҳол бародаро дар шаҳри Душанбе 23 500 сомон нархш када ҳисобиш мошина, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 134 000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафта бо муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барориши 1997 сол, кузов хэтчбек, объем мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, 4 баллони нави дигарам дорад, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Бухтарай 35 000 сомон бародаро мошина соҳибаш нарх кадай, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 200 000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафта марҳамат занг занед. барои маълумоти бештар бародаро марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Toyota Corolla соли барориши 2004 сол, объем мотор боша 1.5 литр, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест бародаро. мошин айни ҳол дар шаҳри Бухтар қарор дорад. 53 000 сомон нархш кадаи мошина соҳибаш, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 302 000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафта бо муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Toyota Corolla соли барориши 2007 сол, объем мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, европай, кондитсионерш 100% кор мекунад, баллонош 90% фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нест бародаро. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 79 000 сомон нархш када ҳисобиш мошина, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 451 000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафта марҳамат занг занем, биёен айпеш бо муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ба бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мумисиле ва ҳар вақта ба анҷом мерасад. раҳмат ки навра то охира тамошо кардем. зинда бошем бародаро. фикротонро ҳатман дар зери видео дар комментария нависен. мо ҳар рӯза кӯшиш мекунем ки наворҳои нав ба нави пешкаши шумо гардонем. то навори оянда дар ҳар ки ҷой бошен худтонро эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар як мо ва шумо бошад. хайр.